Чизе ки дар ин аст, ин қиқак шака иҷо ранги как 3D нишон дода иста, қиқак. Ана ин фило ҳам буд. Ин касе буд, ки меомад, каъбаро чапа карда мебаша, ки чӣ бигум дига, бародаро, бовар мекунед, ҷош омад, овои дидамонам рехт. Ана, салому алайкум, дӯстони азиз. Ба як ҷое омадем, ки мутҳаф, мутҳаф монанди музей. Ина, бародарои азиз, монанди музей буда. Ина инҷа, инҷа дар телевизорҳои калони, телевизорҳоро бинед. Мақсад, телевизорҳои калон калон на телевизора. Медурем, як ҷое тамошо мекунем, ҷои нав, мутҳаф. Ҳамун тараф ҳам хеле омадагӣ, ҳамун тараф мерава мутҳаф. Рости гап, бародаро, омадем инҷа, билет харидам, бародаро. Билет чанд қимат қимат будаю, сабаби сархорӣ ма фаҳмидем. Дар ӯ дурун ман суратгирӣ ман гуфт, зиқ шудам. Мақсад, ака, ман худам мебиниму мумкин ки шумо набинед. Ё интизорам ҳамиҷада, мақсад ки омадан ҳамиҷа, ин ҳамиҷада, ҳамин музей. Хай, худтон бифаҳмед, музей дар ҷое медуроему, ака. Хай, таваккалаш ба Худо, ака, намедонам, мемонам, намемонам. Ина, бародаро, чизе ки дар ин аст, ин қиқакша, ака, иҷо ранги как 3D нишон дода иста, қиқакша. Ина азбема шумо нишон. Ина ин дуруни ғорро ҳамаша ранги 3D. Охи, бовар мекунӣ, ҳодисот дидем. Чизе ки ман дидам, ҳодисоте, ҳодисот, бовар кун. Кам камак иҷода нишон дода иста, ки ҳам хеле чиё ҳаст. Гуфтам, ҳамаша сантиметру метр, чӣ гап шидагай, хезам кун, ҳамаш дар ҳамиҷа нишон дода. Уна кам камак, ака, нигоҳ, чӣ хел меояд. Нигоҳ, нигоҳ, нигоҳ. Ана ин фило ҳам буд. Ин касе буд, ки меомад, каъбаро чапа карда мебаша, ки Худованд, Худованд вай мекунад. Ина ғор мереса, ғора зинда бош. Хай, ками хаки чизе ки мо дидем, дари дурун медрои, охи, як ҳодиса, ҳодиса, ҳодиса. सबने ये इकरार किया कि अल्लाह हमारे रब है। आदम अलैहिस्सलाम के बाद मुख्तलिफ अंबिया आए, जिनमें से 5 उलुल अज़्म रसूल हैं, जिनका तज़किरा इंशाअल्लाह यहाँ قبل الإنسان وليس قبله شيء، والآخر ليس بعده شيء، وليس كمثله شيء. आया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो 600 साल का अर्सा गुजर चुका था। जमीन के अव्वल के महीने में इतवार के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में बड़े होते हैं, लेकिन मक्का वालों के बुत शिर्क और बिदआत और इस तरह की चीज़ें आपको पसंद नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार आप पहाड़ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लेकर आए। तो इंशाअल्लाह ये मुकम्मल किस्सा Дари кӯи ҳамин ғори Ҳиро тарафи шимол нигоҳ мекунад. Бисёр кас барои ки бо нашиканад. Чӣ бигум дига, бародаро, бовар мекунед, ҷош омад, овои дидамонам рехт. Ҳама компютерализатсиони 3D, 3D қати сохтагиам барута меояд. Ай даври ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом, ҳазрати Нӯҳ, баъд айвай ҳазрати Яқубу ҳазрати Исову ҳазрати Яқуби набӣ, ҳами ҳаморо то ба имрӯза. Охи, дига ман вайра гуфта наметавонам. Ман рост мегӯям, ки ман чизе ки дидам, гуфта наметавонам. Худое бикунад, ки биёин, худтон бибинед. Ман ин ҷоша Бигем, дуздӣ дуздӣ ба навор гирифтам, пешкаш шумо мегардонам. Тамошо и ҳақиқат ҳамонро успеть накардам. Мумкин нест съёмка кардан. Бибинам, телефонта мегирам ай. Бовар кунед, як аҷоиб да, аҷоиб, аҷоиб, аҷоиб. Худо нигаҳбонтон бошад. Худованд ҳамон рӯзе шава, ки биён ҳамдигаро шумо бибинем, баъд гапи маро бовар мекунем, ки Дӯстмурод чӣ гуфта. Худо нигаҳбон. ليس قبله شيء والآخر ليس بعده شيء وليس كمثله شيء.